компания Faberlic ҳар як каталог коргароша дар ҳайрат мегузорам. мо дар хоби банозем, субҳ ай хоб мехезем ки як гала новинкаҳо компания барои мо бироварда ки боз ҳам мо барои мо бизнес кардан осонтар шавад. ин шампун барои занҳое ҳаст ки дар ҳақиқат мӯйҳои сари худшона дӯст медоранд. Шампун, балзам ва маска. якҷоягӣ шумо я бояд ҳатман истифода баред. барои занҳое ки кӯдак доранд, компания бо коршона осонтар кард ки баъзе кӯдакҳо ҳам хел полни шампуна мерезанд, даи боша тарзи рехтанаш осонтар. маскара объёмша калон кард барои занҳое ки мӯи сарашон дарозанд. апау хайро серияи салон аз ҳама серияи пешқадамтарини ширкати Faberlic ва бигем ки аз ҳама шампуни қиматтарин ай бигем хато намекунем, лекин агар шумо нарша фаҳмен ай хандара сӯз мешавед. бениҳоят нархи дастраси арзон дорад. апау хайро ки ҳози шумо номнавис мешавед дар командаи мо, шумо аймане прямои скидкае ки компания дама додагай ай компанияра худаш харидорӣ мекунед. ана ҳамияи секрети кори мо ки занҳо фақат пешравӣ мекунанд. биёин ана ки ғафсиша мебинед. ин шампун мӯи сари шуморо аз ҳар хел гул кардан нигоҳ медорад. нигоҳ кунед, блескша бинед. онче ки аён аст ҳоҷат ба баён нест. буш бӯи духи свежа, бӯи духи пуртужу мекунад. ана ки биёин балзамша мебинед. иш боша балзамаш. нигоҳ кунед балзамша чӣ ғавсай. дарозии мӯи сари шумора як намуд ҷило мебахшад ки то ба и сар шуданштона блескаш намерава. и боша маскаш нигоҳ кунед чӣ удобни кадагиай. ғафсиша бинед чӣ хушрӯай. ина хай ира ҳамо одамое мефаҳманд ки дар ҳақиқат мӯи сарошона уход мекунанд ва тез салон мераванд. барои заказ ва ҳамкорӣ ҳамроҳи ман шумо метавонед дар WhatsApp ма муроҷиат кунед.